ҳукумати Тоҷикистон бо як қарори худ воридот ва фурӯши чароғҳои каммасрафро манъ карда, лампаҳои светодиодӣ ҷойгузини онҳо шуданд. 13 сол қабл мақомот бо чунин як тасмими дигар истифодаи чароғҳои тасфонро манъ карда буд. Сабаби манъ кардани воридот, фурӯш ва истифодаи лампаҳои каммасраф зиёни он ба саломатӣ ва муҳити зист гуфта шудааст. фурӯзонакҳои иллюминатсиентӣ дорои ртут симоб мебошад аз ҳисоби бехатарӣ. Ино ба муҳити зист зарар дорад ва барои нестнобуд кардани он бо махсус ҷойҳо дар кор аст. Аз ин рӯ мо тавсия медиҳем ки фурӯзонакҳои светодиодӣ ба мардум истифода баранд. Мақомоти оҷонсии Тоҷикстандард мегӯянд, замоне ки 13 сол қабл ба ҷои лампаҳои тафсон истифодаи чароғҳои каммасраф ҳатмӣ шуда буд, он замон лампаҳои светодиодӣ ҳанӯз вуҷуд надошт. Аммо ба ҳар сурат он замон ки Тоҷикистон ба кам кардани хароҷоти барқ ниёз дошт, лампаҳои каммасрафи симобдор хароҷоти барқро 5 маротиба кам карда буд. тӯли 13 сол ҳар сол 3 миллиард киловаттӣ агар мо сарфа карда бошем, қариб ки 40 миллиард киловатт соат нерӯи барқ мусаррифа кардем. ҳоло дар дуконҳои чароғфурӯшӣ асосан лампаҳои каммасрафи светодиодӣ ба фурӯш гузошта шудааст. ҳозира лампочкаҳои ман ҳамин каммасрафи диодиро бештар мепурсанд. аввал пештара лампочкаҳое ки симобӣ буданд, аз он чизҳо вообще намепурсанд, ҳам намебиёранд ҳам. аммо коршиносон мегӯянд, бояд иҷборан аз истифода ё манъ кардани кадом як маҳсулот кор гирифта нашавад, зеро ин ба рақобати солим халал ворид мекунад. мизе ки мардум мебиёнд, нигоҳ мекунанд, харидорӣ мекунанд, ҳам фурӯзонакҳои каммасраф бошад, ҳам фурӯзонакҳои диодӣ бошад, ҳам лампаи иличӣ бошад. соли 2009 пас аз як қарори ҳукумат истифодаи лампаҳои маъмулии тафсон манъ карда шуд. маъракаи сартосарии таблиғи чароғҳои каммасрафи симобдор шурӯъ шуда буд, ки ҳатто мақомот хона ба хона гашта нафаронеро ки аз лампаҳои маъмулии тафсон истифода мебурданд ҷарима мекарданд.